Sí, muchachos, nos vemos en Miami. Лионел Месси расман ба Интер Майами пайваст. Ин ахиран амалӣ шуд. бисёр чизҳои ҷолиб аз он вақт ба вуқӯъ омадаанд. Лео аз мағозаҳои Майами дидан кард, вале мардуми маҳаллӣ ӯро намешиносанд. имрӯз оиди ҳаёти Лионел Месси дар Майами ҳарф мезанем. обуна шуданро фаромӯш насозед, мо бошад оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфуд. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. Лионел Месси ҳафтаи гузашта ба Майами сафар кард ва бо содагии худ ҳамагонро ба ҳайрат гузошт. чандин аксу наворҳои дар кӯчаҳои Майами ё мағозаҳо гаштани Мессиро мухлисон дар саҳифаҳои интернетӣ пост карда истодаанд. рӯзномаи Марка бо сарлавҳаи Месси мисли мо будааст рӯзҳои нахусти футболбозро нақл кардааст. мухлисон одат накарданд ки қаҳрамони ҷаҳон ё ситораҳои футболиро дар чунин ҷойҳо бинанд. амрикоиҳо ҳатто кӣ будани қаҳрамони ҷаҳонро намедонанд ва маълум мешавад ки шаҳрвандони Майами аз варзиши рақами 1 хело дур ҳастанд. беҳтарин футболбози ҷаҳон Лионел Месси ба Майами омада истодааст. ман ӯро намедонам. ӯро намешиносем. Мессиро намедонед? Месси Элиот? Месси Элиот не, Лионел Месси. ягон фикр надорам. одамон хабар надоштанд ки як нафар ёдӣ не, балки қаҳрамони ҷаҳон назди онҳо омадааст. баъзеҳо аввал бовар надоштанду аз наздик рафта медиданд. баъдан аксгириҳо оғоз шуданд. онҳое ки Мессиро медонистанд аз стили нави зиндагиаш ҳайратзада шуданд. ҳаёти оддии Лионел Месси. антонелла ва Месси оиди макони истироҳатиашон дар Майами ҳам фикр кардаанд. хонаи онҳо дар Ки Бискин ҷойгир шудааст ки назди уқёнуси Атлантик сохта шудаасту диди зебо ба худ дорад. қаблан ҳам Месси бо оилааш инҷо барои истироҳат омада буданд. акнун онҳо зиндагии худро инҷо ба роҳ мемонанд, замоне ки Месси дар Майами қарор дорад. албатта ки чунин хонаву зиндагӣ бо пулҳои зиёд барояшон меояд. моҳона барои иҷораи ин хона 200 000 евро сарф мешавад ва нархи умумии хона бошад 9 миллион евро гуфта шудааст. мо фикр кардем ки Месси ин хонаро харидааст, вале ягон маълумот оиди харид пайдо накардем. ҳайронам намешавем агар оилаи Месси аллакай соҳибмулк бошанд. акнун оиди хона маълумот медиҳем. хонаи нави Месси аз 4 ошона иборат мебошад ки 5 ҳуҷраи асосӣ дорад. ҳуҷраи хоб ва меҳмонхона ҳама бо дизайни зебо оро дода шудааст. ҳуҷраҳои истироҳатӣ, роҳ ба соҳил, боғи зебо ва ҷой барои тамрину машғулшавӣ ба варзиш ҷой дорад. атрофи хонаро фазои зебои тропикӣ иҳота кардаанд. климати карибӣ ва маконҳои бузург барои харид бо стили амрикои лотинӣ. хона бо истифода аз технологияҳои муосир сохта шудааст ва ҳафзи зебои шиноварӣ низ дорад. толори варзишӣ ва гараж барои мошинҳои гуногун. ин гуна шароитро тахминам мекарданд. ҳамин хел не? Месси сарлавҳаи нави ҳаёташро дар Майами гузаронидан хост ва дар соҳаи футбол бошад ҳамон Мессие аст ки талоши зиёд мекард. бо омадан ба амрико ман ҳамон кори худро идома медиҳам. барои дастаи нави худ дастовардҳои ҷадид меорам ва дар сатҳи баланд баромад карданро идома хоҳам дод. хушҳолам ки ба дастаи Интер Майами шомил шудам ва мо якҷо ин лоиҳаи зеборо бунёд мекунем. лео баъди гузариш карданаш ҳамин суханонро гуфта буд. акнун мо шоҳиди бозиҳои зебои Интер Майами мешавем ва шубҳае нест ки диққат ба ин дастаи амрикоӣ бештар мешавад, чунки лео акнун он ҷо баромад хоҳад кард. умедворем навор ба шумо писанд омад ва лайки шуморо сазовор шудаем. акнун бо обуна шудани худ шумо метавонед ҳамеша дар ҷараёни наворҳои ҷолиби футболӣ гардед. хайр дӯстон.